ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, мегузарем ба якум хонаи фурӯшии мо дар видеои имрӯза. хонаи фурӯшии дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зиракӣ, деҳаи Сарё Видашт меган. 8 сотиқ замина, 5 дархона, 1 коридор, ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, оғил, баня, хӯрса. дӯстони азиз, ҳама чӣ дорад. нашоди оби светаш проблема нестай. 4 тарафи хона маҳкам, дарвоза ҳам дорад. хона ремонтҳои замонавӣ. хулоса дӯстони азиз, дар нархаш арзанда. нархша 300 000 сомон мега. шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зиракӣ, ҳоҷатхона, ошхона, оғил, баня бо тамоми шароитҳои дӯстони азиз ҳастай. оби свети 24 соата ҳастай. нархаш 300 000 сомонӣ. боз муомилаи хуб ҳам дорад. дӯстони азиз, марҳамат кунед, касоне ки аз шаҳри Кӯлоб хонахар бошед, хонаи арзон бо нархи дастрас мебошад. хона дӯстони азиз, мақсад ки бо нархаш арзанда. 8 сотиқ замина, 5 дархона, 1 коридори дароз ҳам дорад. оғил ҳам дорад барои одамое ки мисол чорво дошта бошанд. марҳамат кунед, хонаи арзон 300 000 сомонӣ. касоне ки агар аз номи канали мо дӯстон гап занад, иншоалло ки муомилаи хуб ҳам дорад. марҳамат кунед, бо диққат тамошо кунед. ҳоли дӯстони азиз, мисол даруни хона медонем, фақат ана берунша камера кардага медонем. баъд даруни хона дӯстони азиз тамошо мекунед. иншоалло ки ҳамаша ана бо диққат тамошо кунед. иншоалло ки хонаи хуба. номерҳои ватсапаш мондагия, номерҳои дастиш. касоне ки халори конкрет мебошед дӯстони азиз, номерҳои ватсапаш 971 11 11 21. марҳамат кунед, занг мезанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дуюмин хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Дарё Ободиш меган. ду дархонаи хулоса, 4 сотиқ заминай, хона ремонтҳои нав кардагия. ватсапаш мондагия, нархи хонара 219 000 сомон мега. боз муомилаи хуб ҳам дорад. дӯстони азиз, марҳамат кунед, касоне ки аз шаҳри Душанбе ё ин ки аз ноҳияи Фирдавсӣ хонахар бошед, дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар хона 4 сотиқ заминай. нархи хонара 219 000 сомон мега. боз муомилаи хубам дорад. телефони барои мост. номерҳои ватсапаш 999 39 21. марҳамат кунед, занг мезанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. ассалому алайкум ҳамватанони азиз. хонаи фурӯшӣ дар Держинский район, посёлок Мишево. хона иборат аст аз 22 сотиқ замин, 2 дархона, коридор, пешайвон. бародарое ки дар ҳақиқатан мехоҳанд хона бигиранд, метавонанд ки ба рақамҳои болои экран буда занг бизананд. нархи хонара соҳиби худи хона 630 мегӯяд. бо метавонед ки муомила кунед. шахсое ки такроран гуфта мешавад ки дар ҳақиқатан мехоҳад хона бигиранд, хона бихаранд, метавонед ки занг бизанед. ба шумо хариду фурӯши бобарор худованд ҳар ду тараф баракат биёвед. шахсое ки дар квартираҳои хурд як хонага ду хонага зиндагӣ карда наметавонад бо ҳамроҳии кӯдакошон,
махсусан ҳамин хона барои ҳамун шахсҳо аст. дашти саҳрои васеъ, агароти калон, бихоҳад гов моланим карда метавонад.